ва бо пироҳанҳои дорои хатҳои сафед ва осмонранг дар майдон ҳастанд футболбозони дастаи хуҷанд. ба ҳамин тариқ тӯли ду мавсим аст ки ин бозингар дар ин мавқеъ иваз нашаванда аст. Зарба мустақим аст. туп ҳавода мешавад ба ҷаримагоҳ. Зарба ва гол. голи аввалини Истиқлол дар мавсими 2023 Ромиш Насруллозода ба самар мерасонад. бозгашти олию ба дастаи дӯстдоштаи худ. 1-0 дақиқаи 16. ҳуҷуми оддӣ бисёр партоби сода аз канори чап. аксун ҳуҷуми навбати Истиқлол. Алишер Ҷалилов бо суръати баланд ба ҷаримагоҳ ворид мегардад. Зарбаи ю ва гол. 2-0. имрӯз дар майдон танҳо намояндагони сулолаи Ҷалиловҳо гол мезананд. голи аввалини Алишер Ҷалилов пас аз бозгашташ ба Истиқлол. зарба ҷониби дарвоза ва голи навбатӣ. ин дафъа голи зеботарин вориди тури дарвозаи Шорух Қирғизбоев мегардад ва дубл дар номи Алишер Ҷалилов аст. берун аз хати ҷаримагоҳ бо пои чапи ҷодувонаи худ зарба мезанад. 3-0. ҳисоб аллакай калон мешавад дар қисми аввал. тамошобини азиз, ҳайати асосии Краснодар наёфтим бозингар фикр мекунам ки дигар бора баргашт ба Тоҷикистон. партоби ту ба ҷаримагоҳ фурсати беҳтарин барои Манучер ва ту вориди дарвоза мегардад. 4-0. ниҳоят Манучер Ҷалилов ба мақсад ва мароми худ мерасад. Ромиш Насруллозода буд ки партобро ҷудо кард байни ду бозингарони хуҷанд мавқеъ гирифт. Манучер Ҷалилов байни Фирдавс Абдусалимов ва Фахриддин Аҳтамов ду нафар аз якдигар ҳам қадар дур истоданд ки байни онҳо хеле ҷои зиёд монда буд, зиёди холӣ. дар ҳамон ҷо истода шумораи зиёди бозингарони хуҷанд дар назди ҷаримагоҳ ҷамъ омада буданд ва онҳо тавонистанд ки бартараф созанд ин гузариши бозингарони Истиқлолро. Озим Бобоҷонов пас ба канори рости майдон. Сиёвуш Асроров аз ҳисоби таҷрибаи калони худ инҷо ба Азизбек Ҳаитов фурсати гузаштанро намедиҳад.